ошкор шудани ҷинояти куштор дар ноҳияи Кушониён. рӯзи 9 декабр соли 2020 ҷасади марди 64-солаи сокини деҳаи Истиқлоли ноҳияи Кушониён бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт карда шуд. зимни гузаронидани чорабиниҳои оперативӣ тафтишотӣ аз ҷониби кормандони мақомоти корои дохилӣ ва прокуратура муайян карда шуд, ки санаи 8 декабр соли равон тахминан соати 21:00 марди 46-солаи сокини деҳаи Истиқлол бо мақсади баргардондани фонуси дастиаш дар ҳолати мастӣ ба манзили истиқоматии номбурда омада, аз сабаби муноқишаи ба миён омада бо корди хоҷагӣ 2 маротиба дар гардани ӯ задааст. дар натиҷа номбурда дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. вобаста ба ин ҳолат нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 104 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. боздошти марди 33 сола ба гумони даллагӣ. дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия, марди 33 солаи сокини ҷамоати деҳоти Овчӣ-Қалъаи ноҳияи Б.Ғафуров бо гумони ташкил нигаҳ доштани фоҳишахона ва ё даллагӣ дастгир карда шуд. номбурда санаи 21 декабр соли 2020 тахминан соати 18:00 барои алоқаи ҷинсӣ намудани марди 27-солаи сокини шаҳраки Ғафурови ноҳияи мазкурро бо зани 36-солаи сокини ҷамоати деҳоти Овчии ҳамин ноҳия шинос карда, аз онҳо 250 сомонӣ ҳамчун мукофотпулӣ гирифтааст. оид ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 239 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. ошкор гардидани дуздии чорвои калони шохдор. ба шӯъбаи вазорати корои дохилӣ дар ноҳияи Машчо бо аризаи марди 39-солаи сокини ҷамоати деҳоти Машчои ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст, ки шаби 21 ба 22 декабр соли 2020 тахминан соати 01:30 шахси номаълум бо роҳи пинҳонӣ аз дохили оғилхонааш як сар чорвои калони шохдор дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. зарари расонидааш 7000 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия, ҷавони 24-солаи сокини ҷамоати деҳоти Машчои ҳамин ноҳия ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. истифодаи нерӯи барқ беҳисобкунаки барқӣ ҷиноят аст. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия, марди 58-солаи сокини деҳаи зимшуруди ноҳияи Варзоб ҳамчун гумонбар дар расонидани зарари молу мулк бо роҳи фиреб ё сӯистифодаи боварӣ дастгир карда шуд. номбурда дар хонаи истиқоматиаш дукони оҳангарӣ ва чӯбтарошӣ сохта, беҳисобкунаки барқӣ дар давоми 6 моҳи соли 2020 ба маблағи 7497 сомони қувваи барқро истифода бурда ба давлат зарари калон расонидааст. нисбати номбурда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 253 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад.